Ассалому алейкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист ки бо шумо ҳастам дӯсту хушбахт. чуноне ки дар инҷо мебинед, дӯстони азиз, мо дар назди иллюстра истодагӣ ҳастем. ин нақша ки дар иллюстра мебинед бениҳоят гулш бисёр аст. мо бояд гулҳои ҳамаша ҷудо кунем, тасвир кунем, яъне ба ҳамин шокла ки наққошӣ бояд ҳамаша тасвир кунем, бирорем ки диламон гул дар ҳамин ҷа, яъне диламон сида бизана бушкуфа гирдиами. иншоалло ки озимо шурӯъ мекунем. ҳар якаша гулоша мебурем, ба навор гирифта нишонтон медиҳем ки чӣ гуна ҳамира тасвир кардаанд. ҳар кор ина ҳама каса сарш кардем рафтем. бародарони азиз, чиқади сараввал дида будед, гули мо ноайён буд ва ҳоло бошад гули мо муайян гашт. яъне даврае ки сараввал ҳеҷ чиз надошт ва ҳоло бошад мо гулоро тасвир кардем, яъне ҷудо кардем, сафеда аз зарҳал ҷудо кардем ки сафед дар дурун монд, зарҳал дар берун, яъне гул зинда гашт. ва ҳоло бошад мо давраи дуюмгиша сар мекунем. дуруни ҳамирам гул аст, гулои майда ҳаст. мо ина дигаргун мекунем ва то охири навора тамошо кунед. иншоалло ки ман боварӣ дорам ҳамадан мақбул бошад. бародарони азиз, чуноне ки шумо мебинед дар инҷо ин нақша ки мо сараввал сар карда будем, яъне ҳеҷ чиз надошт, яъне дили холи бу сарсафед буд. ба ҳоло бошад ҳама гулҳош яъне намоён шуд. барои мо хеле меҳнат кардем, чӣ қадар вақт моро гирифт ва ба ҳамаи шумо тавсия доданиҳастам ки аз ана ҳамин намуд қолабҳои зебое ки аз алибаср сохта шудааст дар гирди иллюстра дар хонаҳотон истифода баред. ман боварӣ дорам ки ба ҳамаи хонаҳои шумо